салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаи мо, ба ҳама мухлисони барномаи мо. Инак сар мекунем барномаи нава ҷавоб ба саволои шумо. рӯз то рӯз хела саволорам зиёд шидеста, хела хирсандем ки барномаи моро тамошо мекунанд, нағз қабул кардестанд. сар мекунем ай саволи якум. Савола додай номаш таҷ. духтаре барои таҷовуз ба номус ба ту тӯҳмат карда ба суд муроҷиат мекунанд. Дар суд экспертиза беасос буроя. Оё суд ҳуқуқи ҷарима кардан дора? Баъдан мо ҳуқуқ дорем ки аз болои судяе ки беасос ҷарима кард даъво кунем. албатта вақте ки ту агар алоқаи ҷинсӣ накарда бошӣ кати ягон духтар тура тӯҳмат кунанд. суд экспертизарам баранд, дар калаи ту гуноҳ бизананд, бигӯянд ки дар суд экспертиза ҳам хеле биромад ки ту қатъиями алоқаи ҷинсӣ кардагӣ. Мумкин ва ягон сум додагия уҷа ягон хиями корбора кардагия ки гуноҳа дар калаи ту бизанане ки дар ҳақиқат дар асл ту кардагӣ нести ҳам кора. Дар ин вақт ту ба худат ягон адвокати ба қувват мегирӣ, ягон ба савод адвокат пирай, ягон адвокат мегирӣ, метавонӣ ай болои судя, ай болои ҳамашон ариза бинависӣ, шикоят кунӣ, ҳамашона ба ҷавобгарӣ бикашанд. мегзарем ба саволи навбатӣ. Саволи навбатии моро додай бо ҳаму як мухлиси барномаҳои мо, номаш навистагие Ралик. Акаҷон як саволи дига. Дар Россия бихонӣ мешава, перевод бигирӣ Тоҷикистон биёй. Албатта ки мешава перевод гирифта, ягон ҷои мушкилӣ надора. мегзарем ба саволи навбатӣ. Номаш будай Анис. навистай. ба худо қасам ака 100 бор савол додам, ҷавоб надодӣ. Ту худа чизе медонӣ, амура гуфтеса. Илтимос ака амира ҷавоб те. Вақте ки зан шавҳар як фарзанд доранд, вақте ҷидо мешаванд, даъво барои фарзанд кунанд, оқибат фарзанд ба кӣ мемонад? Бародари азиз Анисҷон, ту барномаҳои маро агар тамошо кунӣ, ман ҳамин савола дар 3-4 барномаам ҷавоб додагиам. агар ки мара хидмат чизе бифора, ман ҳамура гап бизанам, ман саволои ягон тайтира намехонам дар инҷа. Барои ҳамин бо диққат гӯш кунед саволои додагитона ҷавоб боша ва гарчанди ман ҷавоб дода бошам, ина як бор дига ҷавоб метавонам саволта. вақте ки зан шуа якдигар ҷидо мешаванд, шавҳар ба суд муроҷиат мекунад, даъво мекунад барои гирифтани фарзанд, суд ягон хел решение намебирора ки фарзанд ба падар гирифта бишава ё ки дар тарбияи падар дода шавад фарзанд. мо ҳолатоша гуфтем ки ай 12-солагии фарзанд суд даъватшон мекунад, хоҳиши фарзанда мепирса. мисол фарзанд аз судя мепирса ки ту кати модарат бидан мехоҳӣ ё кати падарат. ӯ худаш касеро интихоб кунад. то синни 12-солагиша ӯ судярам ҳаққу ҳуқуқ надора ки бардӯши падар бикуна фарзанда. дар ҳамун ҳолатҳо тоқа ҳақ дора ки мисол ҳолатҳое ҳастай зан ба фоҳишагӣ даст мезана, дар ҳамин ҳолат суд вай ай ҳуқуқи модарӣ маҳрум мекунад. яъне ки тарбияша бардӯши падараш мемонад, падар фарзанда мегирад. бо ҳолати дигараш ки зан ягон бемории рӯҳӣ мешава ё ягон беморай худаш розигӣ метиҳад ки падар бигира ҳамин фарзандша. дар ҳамин ҳолатҳо а дар дигар ҳолатҳое ки даъво кунад падар ки ман мегирам фарзанда ё ки ягон чизи дига, дар ин ҳолат падар ҳеҷ кор карда наметавонад. мақсад суд иҷозат наметиҳад. то қадар ҳамун ҳолатҳо мумкин аст. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай Йога номаш нависагӣ. дар хидмо мумкин аст галубоя никоҳ куна бигира, агар набоша дар дигар давлатҳо чӣ? ин бародар якбора 3 савол додай. дуюм саволаш, агар алоқаи ҷинсӣ кунӣ бигириш тюрмат мекунанд ё ки не? сеюм саволаш, ду занагӣ ай рӯи қонун ҷавобгарӣ дора ё ки не? ду шавҳарагӣ чӣ? сар мекунем ай саволи якумаш ҷавоб метем. дар хидмон дар бораи галубоя никоҳ куна бигира ба тариқи қонунӣ ё ба мусалмонӣ зиндагӣ кунанд омадагӣ нест. ин чиз дар ислом ҳам ҷоиз нестае, дар қонун ҳам омадагӣ нестае, иҷозат додагӣ нестае ки якдигарша бигиранд. а дар дигар давлатҳо ба фикрам хитона медонанд ки тарафҳои европада пирраи хеле ки марда никоҳ мекуна мегира, зана никоҳ мекуна, одам кус беста ӯ бадбахто ба ҳайвонам никоҳ мекунанд, зиндагӣ мекунанд. дар хидмон хеле чизо мумкин нест, дар қонун ҳам наомадаем. мегзарем ба ҷавоби дуюмаш. агар ки алоқаи ҷинсӣ карди ту қати вай, падару модари ӯ розӣ боша, ҳамун духтари худаш розӣ боша, ту розӣ бошӣ, падару модарат розӣ боша, дар ин ҳолат вай тӯй кунӣ бигирӣ, ягон хел ҷазо надора. мақсад ки ай озодӣ маҳрум намешавӣ. ана мегзарем ба саволи сеюмаш ҷавоб метем.
дар қонуни хидмон дар бораи дезанагӣ омадагие ки ба ҷавобгарӣ кашида мешавад, яъне ки мумкин нестай дезанагӣ дар хидмон. Анашоди шавҳарагӣ аки наёмадай дар қонуни хидмон ки зане ки ди шавҳар дора ура ба ҷавобгарӣ бикашен. Рости гап ман намедонам барои чи яке наёмадай, не ки ҳам хеле гап нест, дар ягон қонуни хидмон нестай ки зане ди шавҳар дора ура ба ҷавобгарӣ бикашен. мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай ёдгор: алимент дар кадом ҳолат қатъ мегардад? Дар бораи алимент гап зан. алимент дар ҳолати қатъ мегардад ки мисол вақте ки зану шу ҷудо мешаванд, зани ӯ шӯи нав мекунад, вақте ки ҳамун шавҳараш фарзанди ира ҳамчун фарзанди худаш қабул кунад, мақсад нигоҳу бинша, тарбияша бар души худаш бигира, падари асосии ҳамун тифл худаш розӣ боша ки фарзандша ӯ нигоҳу бин кунад, дар ҳамин ҳолат алимент қатъ карда мешавад. бо дар ҳолати марг, вақте ки падар вафот мекунад, дар ин ҳолат ҳам алимент қатъ карда мешавад. баъд алимент бо ҳастае ки дар як ҳолати дигар қатъ мешавад, мақсад пешпардохт меган. ҳастае падарое ки бизнесменанд, мақсад ягон ҷо сафар мекунанд, мераванд 5 сол 10 сол ё 1 сол намеоянд, дар ҳамин ҳолат метавонад ки ҳамун падар алимент пулира пешпардохт кунад, ҳамун суд худаш ҳисоб китоб мекунад, ҳамин вақтайнаш мақсад чанд сум мешава, ҳамун қадар пула мета уже алимент қатъ мешава. дар ҳамин ҳолатҳо тоқа қатъ карда мешава, тамом, дигар дар ягон ҳолат не. мегзарем ба саволи навбатӣ. ассалому алайкум, раҳмат ака барои барноматон. савол ҳамие ки як ҷурай мара ток зад мурд, сими светкаш гунаҳ гора ё мо ҷуроҳош? Прокуратура мега шумо киштениш, коркуни прокуратура ҳақ дора мора тӯҳмат куна. номуш бидай азизи ғариб. азизи ғариб, бародарҷон, тура ягон кас ҳаққу ҳуқуқи тӯҳмат кардан надора. вақте ки таам кора кардагӣ нести, та ҳаққу ҳуқуқ надоранд ки тӯҳматат кунанд. мисол турам дар иҷа ҳаққу ҳуқуқ хита дорӣ ки хита защишат кунӣ. нашод ие ки сими светкаш ба ҷавобгарӣ кашида мешава ё ки шумо уҷа ки сими светкаша чӣ ба ҷавобгарӣ мекашанд? ӯ сими светкаша пеш худаш дар як қишлоқ ё дар як ноҳия пеш худаш сим намекаша ку ӯ иҷозатнома мегира, давлат ура иҷозатнома мета ки ту ба ин ҳами хат ҳамхел сим мекашӣ ба фалон ҷора. ӯ ҷурай ту мумкин рӯи беэҳтиётиш свет задаеш ё ягон чиз дигар ки ту дар иҷа пра нанависай ки чихе ура свет зад чихелӣ кард ё дар куҷо зад, сими дар заминае дар ҳавое нанависай. ба ҳамин хотир уҷа ӯ сими одаме ки сими света кашидагие ва ягон гуноҳ надора. мақсад шуморам ҳичи гуноҳ надорен. пратар менависти ки барои чи прокурор шуморо гунаҳгор гуфтай, ман ҷавоб медодам. ай сабабе ки ту ҳамиқа гап нависай, ман ҳамиқа ҷавобот метавам ки ҳаққи тӯҳмат кардан як аз дигара ҳичка надора. ӯ прокурор, судя ё ягон каси дигар. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай номуш нависагия ЮРИСТ TJ. духтаре ки ба розигии худаш ҳамхоба мешава ва духтариша ай даст метия. пас он падару модари духтар даракдор шуда рафта шикоят мекунанд айболои бача. суд чӣ хулоса мебарорад? духтар ба розигии худаш ҳамхоба шуда бошад. ака духтарам то духтара дорад. ту дар иҷа нанавистай ки духтаре ки ай 18 болоай ё ай 18 поёнай. мақсад ҷавобгарӣ и де сини сол ҳар хелай. духтаре ҳастай ки мисол ай 16 сола шидагӣ нестай, ӯ худаш розирам боша, агар алоқаи ҷинсӣ куна ягон бачакатиш, ӯро ҳатман ба ҷавобгарӣ мекашанд. дар барномаи пештара гуфта будем ай 7 сол то 12 солай, ай 12 сол то 25 сол. бо ҳолатҳои вазбин дора, зарар расондани ҷисмонӣ, пожизнение. а так савол та пра надодай, нагуфтай ай 18 болоай ё ай 18 поёнай. хай ҷавоба меяй ки ҷавобгарӣ дора. духтар розӣ боша набоша, ҷавобгарӣ дора. мегзарем ба саволи навбатӣ. ака савол ранги ҳамун бародар Тоҷикистонда ай кисад ё ай бара травматика ё ягон корча биёванд, чӣ корот мекунанд? ҳатман ба ҷавобгарӣ мекашанд. чӣ корот мекунанд дигар? ҷавобгарӣ дора. мумкин нест рӯи қонун на дабарат корча гардондан. ту корча ки гардонӣ дабарат тура ба ягон мақсади ҷиноят кардан мегардонӣ ки ягон кас ҷанг мешава, ҳамура ягон корча мезанӣ ё пистолет боша мепарониша. ба ҳамин мақсад ту мегардонӣ дар парад. просто барои модда неку.
барои ҳамин мақсад ки туро дар бар гардонӣ ҳатман ҷавобгарӣ дорад. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай Саламшоҳ. акаҷон як саволи дига метам. дар қонуни хидмон никоҳи хештаборӣ маънай, масалан духтари аммаи хита ба зани бигирӣ чӣ гап мешавад? ҳичи гап намешавад. рӯи қонун ҳамин чиз мумкин нест. агар без ЗАГС бикунӣ марҳамат кардан бигӣ. не ки рӯи ЗАГС меган ҳамун вақте ки ЗАГС мерай роид мекунанд ку поликлиника мерай анализ меспорӣ хунотон яхела набошанд хештабор набошанд. ака дар ин бораш ҳамун ягон медика савол бите хубтар мефаҳмонад ки барои чӣ. мисол рӯи қонуниш бигирем ҳамин қавомадагие ки мумкин нест. рӯи медицинскирам ба чени фаҳмишим ба чени медонистагим рӯи ҳамие ки мисол духтуро меган агар ту хешта бигирӣ ӯ маъюб меояд носолим меояд. не ки хай ҳамаш кори худованд хичая ки ҳеч ка намедонад ки ӯ кӯдаки вай чӣ хеле меояд ё кӯдаки иш чӣ хеле меояд. худованд худаш чӣ хеле хост ҳамун хеле тифлат ба дунё меояд. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай Салмон Боёв. салом алайкум акаи Сорбон. як савол дорам. ҳамин зану шавҳар якдигар ҷудо мешаванд. ҳуқуқи манзил дорад? ду кӯдак дор боша алимент чанд қад ҷудо мешавад? бе будани шавҳар аз ЗАГС ҷудо карда мешавад ё ки не? ҷавоб ба саволи худат ҳамие ки вақте ки занашу ҷудо мешаванд ӯ зан ҳақ дора хича маскун кунад дар хонаи шавҳар. яъне ки ҷудо мешаванд ӯ хона ва дар надора ҷои зист надора мерава ай болои шавҳар ариза менависа дар суд муроҷиат мекуна. суд мерава ҳамун хонае ки шавҳар зиндагӣ мекуна хонаи худша ё хонаи падарша хонаи касе ҳаст нест ай ҳамун хона қисм ҷудо мекунанд барои ҳамин занша гарчанде ки ӯ дигар зану шурам нестанд не ки суд муқаррар мекуна зана дар ҳамун хона маскун мекуна. дар як ҳолат зан хича маскун карда наметавонад ки мисол марда ки боша агар ай занаш ҷудо шид сразу зан бигира. мақсад сразу ки зан гирифт ӯ зани нав дар хонаш овард дигар хонаи холӣ надора. ӯ судам меояд мақсад хонаву дар ира мебина ки дар хонаву дараш падару модараш зиндагӣ мекунад дар ин хонаш худаш қади зан шад ҷои маскункунӣ надоранд. дар ҳамин ҳолат зан наметавонад хича маскун кунад. дар бораи алимент ба ҳар як фарзандаш аделна суд муқаррар мекунад ай рӯи даромади ҳамун шавҳар алимент пули ҷудо карда мешавад. ба ҳаряташ ҷудо мисол ба якташ ҳамиқа ба ишам ҳамиқа ҳардаш баробар не ки ҷудо. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додай Зенит. салом алайкум ака ба фикрам аз савол додана безор кардам. ака дар зиндагӣ бисёр дидагием пиронсолҳои эҳтиёҷманда масалан ҳамун пиронсолҳо дар ҷавонӣ кори давлатӣ кардагӣ набошанд ва дар пенсия ва ё пенсия намегиранд. ҳаваёро ки таъмин карда метавонад киҷо муроҷиат мекунанд? мақсад пиронсол ами бобо ва биби аввалан вақте ки пиронсол шид эҳтиёҷманд ба молу мулк шид ӯ метавонад ба фарзандаш муроҷиат кунад. яъне ки суд мераванд ба суд ариза менависанд мегӯянд мо шароит надорем мисол кор намекунем ягон ҷо пиронсолем фарзандмон ба моро алимент бита. ҷудо мекунад суд фарзанд ба ӯро алимент метад. агар фарзанд ки дода натавонад фарзандам бигам ман шароит надорам ки алимент битам бо муроҷиат мекунанд идо фарзанд не набера то ки набераҳо ба ҳами бобо ва биби алимент пулӣ битанд. мақсад ки ҳаққу ҳуқуқ доранд муроҷиат кунанд пиронсолҳоам. мегзарем ба саволи навбатӣ. номуш навистагия клип консертҳои тоҷикӣ. салом брат вақте ки кормандони бедая бе ягон асос мошини маро манъ кунад ай ман ҳуҷҷат пурса бояд ман ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод кунам ё ки не ки ман хондам дар конститутсия омадагие ки ман бе ягон асос ҳуҷҷатҳои худро метавонам ба кормандони бедая пешниҳод накунам бояд ман дар кадом ҳолат пешниҳод кунам? вақте ки корманд дигаитра манъ мекунад аввал ту ҳаққу ҳуқуқи худро истифода бар. мақсад ту айвай ҳуҷҷат талаб кун пеш айвае ки тура манъ мекунад мега ҳуҷҷато табте ҳамин маънат кард метавонӣ ту вая пурсӣ ки ҳуҷҷата нишон бите ҳуҷҷатша мебирора нишонат мета диди ки ҳамин ҳуҷҷат ҳамон одамай дар ин ҳолат баъд ӯ ҳақ дорад ки ҳуҷҷатҳои тура тафтиш кунад.
бо ҳастай кормандои гаие ки мисол мегӯй ҳуҷҷатота нишон мете басинта дағалӣ мекунад нишон намета. дар ин ҳолат ҳам ҳақ дорӣ ки нишон натиша. ҳамин дағалӣ кад ҳуҷҷат нишон надод, ҳай ки бира. ин ягон ҷои ҳуқуқ вайронкунӣ нест. мақсад гаи маънат мекунад, ҳатто ту ҳақ дорӣ ки ай мошинат нафурӯй, дар он мошинат мешинӣ. ӯ худаш ба пешта меояд. ба пешта меояд. ба пешта ки наёмад 3 минут ура ҳақ дорӣ ки интизор бошад. яъне то 3 минута ждат мекунӣ ки ҳамун ба пешта биёяд. ба пешта ки наёмад ҳақ дорӣ ҳай кунӣ бирай далшӣ. ӯ ягон ҳаққу ҳуқуқ надорад ки тира сир куна биқапад ҷаримат куна барои ки ту пеши ӯ нафуромадӣ ё ки ҳуҷҷатота нишон надодӣ. ӯ бояд пешта биёяд, ӯ бояд ҳуҷҷатша нишон бита, баъд ту ҳуҷҷат нишон битӣ. дар ҳамин як ҷо ҳастае ки мисол постои калонай дар уҷа ба қайд мегиранд, чизе мегиранд, барои ҳамин шафёр худаш мефурояд пеши гаи. а дар дигар ҷо ай мошин нафурои мақсади ягон ҳуқуқ вайронкунӣ нест. ё ки гаи ҳуҷҷат нишон надодаг, агар трам ҳуҷҷат нишон натӣ, ягон ҷои ҳуқуқ вайронкуниш нест. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи Акбарҷон. салом алейк, духтар 17 сола боша, ҳамхобагӣ кунӣ, духтар розӣ боша, очаш не. чанд сол мешинӣ дар Россия? аке Акбарҷон, рост дига бародар, ма кодексҳои Россияро намедонам ки статьёш и ҷиноятш чанд қай, и ҷиноятш чанд қай. рост дига намедонам ма ҳамин кодекси Россияро дар бораи алоқаи ҷинсӣ кардан. аммо худат дар Россия ки бошӣ, агар имина ҷавобгарӣ ай Россия фаҳмидан бихоҳӣ, ҳамун интернет абзаи ягон корманди ҳамун Россияро савол бите. а дар Тоҷикистон боша, агар 17 сола боша, ҳамхобагӣ не, духтар розӣ боша, очаш не. агар дар Тоҷикистон боша ҳамин кори гуфтагид, духтар розӣ ҳам боша, ба ҷавобгарӣ мекашанад. бо очаш даъво кунад, бо як минуси дига дату мешавад. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи Аҳмадҷон Раҳимов. салом алейкум акаи Сорбон. ака барои телефон мактаб бурдан мешавад ки ягон ҷо иҷозат бигирӣ ба вақте ки телефона дар мактаб ай дастат охранно қапан бе протокол гирифтанаш битонӣ. Аҳмадҷон бародари азиз, рост дига ба ки ман дар бораи иш ягон маълумот надорам ки ту охранно телефона бигиранд, ту бе ягон протокол барои ай даст ба ё чиста бигирӣ. не ки дар ҳамин мактабҳои миёна, дар донишгоҳ ҳамин ҷода қатъиян ҳамин чиза манъ кардагиян, дар қонун омадагия ҳамин чиз ки мақсад мактаб бачаҳода дар дохили мактаб телефон маънай, ё ки студентода дар донишгоҳ телефон маънай, мошин маънай. мактабда ку хориҷ накунанд, дар донишгоҳ ба мошин меқапанд, ҷошда хориҷет мекунанд, падару модарат вазифада бошад, падару модарат дар вазифа мераванд. а дар мактаб гӯй, мактабда мумкин нест, талаба ҳақ надорад ки мактаб телефон барад. ҳама каса сарбаланду зинда бошен. барномаҳои нави моро интизор бошен. бо шумо буд Сорбон Сафаров. дар канали мо подписатсия кунед, хитона канали мо дар ютуб номаш Чиба Вай. боқӣ монда ҳама каса сарбаланду зинда бошен. бо ҳамаи шумо шодум ки ҳастем.